ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Булочка кардам барои фарзандон ва навор гирифтум баҳри шумо тамошобинони азиз. Дар булочкаи мо ним литр шири гарм, 200 грамм шакар, баъдан як қошиқча дрожжа дохтум, ҳамиха булоша бор кардам, як 10 минут меистад, 5-10 минут. Баъдан ним қошиқча намак, 3 дона тухм, ҳамаша ҳамиха хушрӯ карда мекувем. Баъд 1 кило орд медозем. 1 кило орд медозем. Ана ҳамихел хамирмона мешӯрем. Хамири булочкаро чанд қа бисёр бухеле, ҳамоқа хушрӯ меояд. Хамирма як 15-20 минут хелидам. Дӯстони азиз, бахшиш камтар мазам набудак чанд рӯз овузон безебанд. Канали навай дастгирӣ кунед, баъд писатса кунед, лайк бумонед, баъд дилитса кунед. Дӯстони азиз, ана ҳамихи хамирмона мешӯрем, мехелем то ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навор ба шумо писанд меояд.
ана дӯстон, булочкаҳои мо тайёр шид. Булочкамо начинкаш творогай. умедворам, ки навори мо ба шумо писанд омад. ана ҳамихел шумоам баҳри фарзандҳои худ тайёр кунед. хайр, тамошобинони азиз, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бимонед.